Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзаин саломатиё хубай духтарако. ҳозима шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Аксия рафтаистай, аксия то охири моҳай, бовар мекунед я намуд куртои фасонай ҳамаша 199 сомон пешниҳод кардагиянд. Доставкаям доранд. Бозори Корвон, тарафи пажарка, даҳм дарвозаи пешина мешавад духтарако. Инами рияди курпаву пардафурӯшо. Касоне ки намедонанд, ҳозира ҳафтум дарвозаи охирон қатор. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар метавонанд хичонда муроҷиат кунанд. Ина сеюм контейнерай. Ҳамин охирон қатор ки биёянд духтарако, сеюм контейнер. Хулас рафтем духтарако, нигоҳ кунед. Инами куртои фасоне ки мебинен, то охири моҳа аксияй 199 сомона. Бинен чихе хушрӯай, ҳам размеро ҳамаш ҳастай. ҳам вайш хушрӯай. Аз 48 то 58 моделиш беҳтаринай. Ай 48 то 58 размер ҳастай. Ина марамат бинен чихе бо узорои хушрӯ. Че материалаш? Креп. Крепай, ҳарир. Ира на рангиш дига мешава, на ҷинҷ мешава. Ба ҳазур мепӯшанд духтарако. Бовар кунедам қа хушрӯай гулошай пеш. Мана 199 сомон. Аз ин тарафам ҳамин хел. Ҳозир шумо то охири навора тамошо кунед дӯстони азиз. Иҷара эспирои туркӣ доранд, борои Дубай доранд. Ҳамаша арзон кардагиянд. Хулас анаи тараф куртао фасоно 199 сомона. Якчанд шахе нишон тиҳен. И бо кори дастӣ доштаи оригиналоянд духтарако. Аҳамият тиҳен жемчугдор то 54 размер ҳастай. Мана бинен чихе фасон 199 сомон. Хичон дар Инстаграм сайт доранд, сайти Муҳайшоп, беҳад сайти хубай. Бисёриҳо аллакай медонанд касе Инстаграм дошта бошанд. Ира бинен охи иқа фасонай, ҳамиам 199 сомон. Иқа хушрӯ духтарако 350 сомона, 199 сомон. Аз аксия қафо намонен, сифатошонам хушрӯвай. Баъд моделоша бинен охи ҳар ҷода нест хели модело. Мана 199 сомон. Размеро ҳамаш ҳастай. Доставка ҳамаи ҷо доранд духтарако. Рақамошон дар рӯи экран ҳаст. Барои маълумоти бештар хичонда муроҷиат кунен. Мана бинен иқа гулча майдои фасон доране. Мана хе болопӯшо ҳастая. Иноям 199 сомон. Ана тамошо бино 400 сомона 199 сомон шид. Мана ин моделошам хушрӯай беҳад фасонакан. Ина бинен. Ина ё креп ҳариран. Вайш хушрӯ. Хубиш яки на рангиш мерава, нам ҷинҷ мешава. Мана моделора бинен. Ино ҳамаш қимат будан. ҳозир грандиозная аксия рафтаистай барои ҳавай 199 сомон. Агар дар навор тамошо бино хушрӯ дида натавонистед, пас нависен шона сурат мепартоян интихоб кунед. Нигоҳ кунед ина хичон пӯшидагӣ ипекай гулӯш духтуша ҷои бод. Размерош ҳамаш аста. Размерои калони фасон дора. Аз 48 то 58 аста 199 сомон. Мана ана ино крепои Дубай. Иёям арзон шед. Бренди Глория. Вай, қа хушрӯай духтарако. Ира биёен як бурай пеш бинен. Инорам ҳамин 199 сомон кардагиянд. Мана инаи куртора бинен. Ҳамаи ҳамино крепои Дубаянд. 199 сомони савзакиш қа хушрӯчае бо расветкаш. Ана ба инаи моделам ипек нусха. Мана гулшам, духчам, сангошон тоза якум сор. Бовар кунед хушрӯи бада 199 сомон. Мана расветкоша бинен, чиқа расветкои фасон дорад. Духтаро чи хеле гуфтум, агар дар навор хушрӯ надида бошанд, пас нависен шуна сурат мепартоянд. ҳозир ай пеш духча нишон тимамина. Духтаро нигоҳ кунед, складка катия чихе фасонакай аҷоиб хушрӯ. 199 сомон. Материалш бо италиянкай. Анаи ё 380 сомон буд. ҳозир боша 199 сомон шидагиай. Мана ира бинен иқаиш бо хушрӯ. Мана иноям ҳамин 199 сомон. Аз рӯзи сешанбе саҳар сар мекунем. Размеромон кам монда. Ва ё иқа хушрӯан. ҳозир бе ай пеш нишон тим духтарако вечерни платья аҷоибот 199.
аз ино кам мондан 150 154 мондагӣ аксия рафтистай духтарако ҳама ино қимат будан ҳозир аксия да ин нархай ина касоне ки размерои калон мекуфтан марҳамат 199 сомон да я намуд фасонае ки бовар кунед ногуфтанӣ мана ин моделоям ҳамаш ҳамхел иқай пластикаи гарошик фасон нагира бинен 199 сомон духтаро беҳтарин аксия ва ёша бубинен бовар кунед ишаишда хушрувай модел дар ҳақиқат ҳам бисёр будай дар ин нуқтаи савдо беҳад интихобш зиёдай бо биён бинед ина платё ино шифонан мана подростковый размер 199 сомон ина иҷада боша гилои итальянкагӣ ҳаст ку духтаро ҳозир тренд шидагай мана аз инам доран мана размерушон бо большмерка будай 199 ҳай ёям дар ҳақиқат ҳам хушрӯай духтарако кам мондагай успет кунен мана стеклинкае диден духтуш аҷоибот ана имайда гило ёям 199 сомона бовар кунен дар ҳақиқат ҳам куртои фасон доран ина халатои джинс иноям ҳамин нарх мана халатои джинсам ҳама хел 199 сомон ана тамошобино ино пешакошон кушода мешава иноям 199 сомон ира бинен охи чихе модели фасонай қа духтуш хушрӯ ина бисёриё мекофтан аз ин модело дар анами нуқтаи савдо ҳастай як бор дигар такрор кунем бозори корвон тарафи пажарка 7 дарвоза мешава охирон рият мешава ина магазини муҳайшо гӯян ҳама нишон метиҳанд ина бинед суроғашон дига ҷо буд ҳозир нав кушодагиан иҷара 199 сомон мана моделои беҳтарин аҷоибот хушрӯ бо нархи дастрас мана ин моделошам бинен 199 сомон ипегл ҳаста итальянка паплин доинг шифон креп чизе ки хоҳем дар иҷа бо нархи дастрас пайдо мекунен мана ин моделоям ҳамин хел 199 сомонӣ абая низ доран марҳамат ва иқаиш бо хушрӯ духтагиае мана 199 сомон духтарако беҳтарин нархҳо кам мондагиай дута сета мондагиай аз ҳар як модел мана барои модаротон гирифтанӣ бошад ин модел хушрӯ метавонен бо биён ай пеш бинен материалошон белмандои оригиналан мана ира худаш материалаш аз ин да қиматай лекин шумо дар иҷа куртаи тайёрша 199 сомон да метавонен харидорӣ кунен мана бовар кунен иша фасон бе охирай моделашон мана интихоби модел беҳадам зиёд мана 199 сомонӣ мана бинен чихе фасончан ҳамаш фасон ҳамаш хушрӯ тамошобино ҳозир бошад бо моделои чишона нишон метиҳем туркӣ ба дубай ваёрам аксия кардагиан мана махсус анами эспираҳора эспира хитон медонен ки 800 900 ҳатто аз 1000 боло буд нархошон ҳозир аксия рафтестай чанд сум моделои фасон 500 сомон мана шифонои эспира духтаро моделои фасон туйпуш мана ира бинен 500 сомон тоза турецки ҳама размеро ҳастай хулас биёен ина аҷоибот эспирои фасон дар ётон бошад чанд сол пеш ман ҳамин 10 дарвозаро навор мегирифтам анамун нуқтаи савдои духтарако тоза борои якум сорти Туркия эспирои фасон мана 500 сомон мана ино аз 1000 боло буда нархошон ҳамаш бо моделош 2024 ай духтарако фасоношон мана бинен чихе хушрӯ и ҳичи намешава шута мепӯшен ай мода намерава ҳамин намуд эспироҳо бовар кунен мана касоне ки аз эспира гирифтагиан медонанд ки и курта чихе куртаи хушрӯай бақувватай мана бинен иша сиёшам аҷоиба мана беҳад моделои фасон шифонои эспира ҳамаш 500 сомонӣ духтаракое ки куртои туркӣ кофтеста буден ина марамат биёен магазини муҳай шоп бозори корвон тарафи пажарка 10 дарвозаи пешина мешава ҳозира дарвоза боша 7 дарвозаи охирон қатор ряди курпача фурӯшов сеюм контейнер аз тарафи дасти чап мана инамино ҳамаш эспиран ҳамаш аксия шидагиан 500 сомон ира бинен охи қагилои хушрӯ фасон бовар кунен ҳамаш хушрӯ
500 сомон. Эспира ягон вақти нарх набуд, леки ҳозир бошад грандиозни аксия то охири моҳ дар анами вақт шумо успед кунен 500 сомонӣ харидорӣ кунен. Ана баъд абайяҳои Дубай низ ҳастай. И тройкая? И чанд пул? Курта шарф кати 600 сомон. Курта шарф абая 600 сомон. Мана ино анаи моделора бинен бо новинкая. Иам тройкая? Кори дасти нигоҳ кунен, иқа модели хушрӯ. Иам 600 сомон. Мава духтарако нигоҳ кунен. Варианти тобистона сабукак арусакодам хушрӯ ина расветкоҳо. Мана 600 сомон шарф дора, курта дора. Аз размери 50 то 60 дорем. Мана тоза Дубай. Тоза Дубай хеле модел то ҳол дар ягон ҷо надидем, лекин нуқтаи савдода ҳаста. Бинен охи чихи фасонай 600 сомон тройкаи Дубай. Мана иша бинен бо иш бо дига модело. Ҳамаи ҳамино корои дастӣ доранд. Чӣ тавре гуфтанд сабукаки хушрӯ вариантҳои тобистонаяй. Бо дили пурдухтарако биёен ай пеш бохтон бинен. Боварӣ дору махултон мешава. Анаи сиёшанбудая. Ина расветкош курта, абая ва шарф. 600 сомон. Манаи абаяҳо ҳаст ё чандан? Абая кати шарф 600 сомон. Анаи хел абаяу шарф ҳастай корои дастӣ. Мана инаи хел тройко дорам бо. Дорад сери бирюзовый, фисташковый. Ё чанд сум? 600 сомон. Анаи ёям 600 сомон Дубай духтарако. Марамат метавонед бо биёен. Ина ёям кори дастиай. Диден аҷоиб хушрӯ 600 сомон. Ҳамроҳи шарфошунай расветка доранд бо. Мана бинен чиха расветкаҳои хушрӯ доранд. Мана марҳамат метавонен омада хитон бо бинен. Ина ино чи? Ё органзовый тройко тоже 600 сомон. Ва тройкои органза оригинал 600 сомон. Ҳам сиёҳуш ҳастай, ҳам коричневиш. Нигоҳ кунен. Коричневиш сиёҳ чихи хушрӯа ҳар расветкашам фасон. Ё кирайки материал шикарный. Сабукак. Дар тобистон ба ҳазур мепӯшанд бо кори дастӣ доштааст. Мана нигоҳ кунен охи чихи хушрӯ чая духтаро. Бои гуфти гапо аҷоиб хушрӯ. Аҷада бо куртоҳо ҳаст. Халатикои лёновый. Бориш 350 сум деметсин. Ино бори куҷо? Бори гуанҷо. Ана бори гуанҷо куртарубашкои фасон 350 сомон куртарубашкаи хушрӯ духтарако. Марамад нигоҳ кунен иҷада чихи интихоб зиёд. Копия люкс. Аҳа. Хушрӯ туи пушта мешавад. Иё чанд сум? 350 сомон. Ва нигоҳ кунен 350 хушрӯгии вая бинен духтарако. ин модел шабинен бовар кунен иша ишта хушрӯ иҷада иша ишта мана 350 сомон сабукакай дар тобистон мепӯшен. Ҳамаш бо кори дастӣ доранд. Ё бо дубайский шовки оригинал. Аҳа, ино чанд сум? Се намуд вариант дорад. Ино ямо 600 сомон деметсин. Ина духтаро ҳама ҷода ҳазорай ҳами чиз. Ана дар ҷои 1000 болояд дариҷа боша 600 сомон. Бо як бор хитон биёен муқоиса кунен бозора бинен. Боварӣ дорум мақбултон меша. 500 сомони деметсин. Дубайский оригинал. Ҳамиёра? Ва ира бинен гирбишин 500 сомон. Туғри мегирад ҳам фарби дорад. 500 сомон. Иёра бинен чихе фасонан. Аҷоиб хушрӯ 500 сомони тамошобино дер накунен. Ҳатман омада ай пеш бо тамошо кунен борошона бинен охи чихе хушрӯай. Иёра мо 800 сомони деметсин. Гирбишин. Ана ёш боша 800 сомона ва ёш 500 ё 800. Мана ин моделош 800 сомон. 750 сум метсин. Ина ино 750 сомони Дубай оригинал духтарако. Якум сорти тозаян Дубаяй тамошобино марҳамат. Бренд мепӯшад марҳамат кунад. Бренди Амирая. Сомони метсин. Мана 750. Мана 750 сомони метян. И тараф да паплинако бисёран. Ҳама ямино 750 сума. Мана ихтарако диден аз ами 199 сомон сар карда дар иҷа мо шумода либос нишон додем. Куртои фасон. Мана иё чандиян? Қахшру духтагиай. Мана 750 сомон то забори Дубай. Иҷадам крепои оригинал 900 сомон. Мана ҳариран Дубай. Марамат танада аҷоиботай. Метавонед аз иноям дархост кунен. Иноям ҳичи намеша хитон медонен ки
چقدر صفتی خوب دارن. من ببینین انتخاب ببینین چقدر بسیار ایجاد تماشا بینو باور کنن شایش فسونه شایش فسونه من گاروشک دارن من ایتیم بانیت شبینین ایرا عجایبات 900 سومون اینو من اینو 900 سومون این برندای مشهورن همه میدونه که چقدر خوشروی هم تنها خوشرو میسته هم ماتریالش عجایبات ای من برند ویکتور اگر خواهین پیدا کنین پس همین نقطه سودا بیاین هم که خوشروی انتخابشون خیلی زیاده اینا خلات کرتا یا چند سومن انا یویم 900 سومون حریری اوریجینال دتا موندگی ای یا چی من 900 سومون من ایشه بینین با چه خوش رو چای یا چند سوم انا اینو 900 سومونیه اینو رزمیرو کم موندگی 300 سومونیه اینو هم از امو 700 و 800 سومون هاین حاضی باشه عکس شیدگی 300 سومون مرمت باری دوبای این را بینین این همی گلوش موندگی دخترکو مرمت اومده با آی پیش خطوان تماشا کنین این های مدل رو ببینین همه 300 سومونه منه اینا 500 کم نبود حاضر باشد 300 سومونه بعد شرفای خوش رو دارن اینا کسایی که شرف میخواهن پس بیاین اینچنین تماشا بینین عزیز انم خیلی شرفای تازه دوبای دارن به حد فسونه کن یورا چند کردین 2 متر درازش یورا 150 150 سومون نگاه کنین 2 متر درازشون براشون هم پهمی خوش رویه تازه دوبای کچستواشون دا گب نیست من 150 سومون رسویدکار بینین چه رسویدکای خوش رو داره مرحمت قفسونه اینو چند سومن 150 سومون اینو هم 150 سومون نه نمود رسویدکا داره دیدین نه تا رسویدکا داشته من لازیرای دوبای هم همین نرخه همه همینا باری دوبای 150 سومون دخترکو مرمت با اومده ای پیش خطان بینین ایشه بینین فسون کالونی خوش رو دخترکو 2 متر درازیش 6 نمود رسویدکا داشته دخترکو نویسیم با صورت میپرتوین انتخاب میکنین روان میکنن من 150 سومون تازه دوبای انا بعد با هسته دیگر مدل ها حاضی رو نشون میتیم یا 150 من نگاه کنین حاضی همه اینه میره کفته است دخترکو به حد کچستوش زورای من 150 سومون همه رسویدکا هست با اومده خطان مستقل نه پیش تماشا کرده انتخاب کنین باوری دارم من خلطان میشوه انا ارگانزا هاش باشد 120 سومون از اینم رسویدکا داره نه اینش ما نویسیم با صورت میپرتوین انتخاب کنین من یا 150 ها این 120 سومون دیدین شرفای فسون میکفتین بیاین خلاص دوستانی عزیز اینجا ده همه چی پیدا میکنین چی شرف چی کرتا چی مثال ابایا همه چی هست عکس رفته استای اسپیت کنین بازاری کاروان طرفی پژارکا دهم دروازه پیشینه میشود یادی کورپاچه و پرده فروشا هفتم دروازه حاضره آخران ریاد امیر یادی کورپاچه و پرده فروشا بیاین پیدا میکنین باقی سلامت باشین خیر